мақсади асосии ман имрӯз барои шумо омӯзиш гузарондан аз чӣ иборат аст ки шумо якум мотиватсия гиред, дуюм инструментҳои заруриро гиред ва сеюм фикрронитон иваз кунед то ин ки дар ҳамин бизнесон, дар зиндагитон, дар муносибатон ҳама чӣ дигаргунӣ шавад. Ман фақат имрӯз дар бораи инструмент гап намезанам. Ман кае ки омӯзиш мегузаронам ҳама паҳлӯҳои ҳам оилара, ҳам бизнеса, ҳам ҷомеара, ҳама тарафара гап мезанам. Барои чӣ? Барои ки толка бизнес қати мо зиндагӣ намекунем, мо ҳама тарафа зиндагӣ мекунем. Ҳама тарафа бояд ки гармония бошад. ҳамин хеле? шумо қати ма розием? Бале. хуб, инак шурӯъ мекунем. марҳамат. мавзӯи имрӯзаи мо ном дорад аз орзу ба ҳақиқат. шояд шумо аз ҳамин аввал ҳамин орзу сар карда зиндагитона мисли зиндагии орзуотон кунед. ҳамаша мефаҳмонам. пеш аз ин ман шумода як чиз мехоҳам гап занам, дӯстони азиз, ки бисёре аз мо мутаассифона ҳамин хел фикрроние дорем ки ҳама чиза вобастагӣ кардагӣ ҳастем ба дасти тақдир. ҳамин хел мегем бисёри шумо эда тақдирам чизе ки нависагӣ бошад. ана бибинед, имрӯз ман барои шумо ҳамин мифа кушода мегардонам ки тақдир ҳаст, лекин тақдир шуморо маҷбур намекунад ки коре ки шумо наметавонед ҳамон корро анҷом диҳед. ҳарашо имрӯз шумо кушода мефаҳмед ин чиза. ана бибинед, аввалин дараҷа сар мекунем аз фикр. ҳама чизе ки дар зиндагии мо айни ҳол ҳаст, ҳамаш равнақ мегирад, сар мешавад аз фикрҳои мо. вақте ки мо ягон чиза мебинем, ягон чиза мешунавем, ҳатӣ ягон кас ҳамсӯҳбат мешавед, уже дар сари мо фикр пайдо шудан мегирад. фикрҳои мо ҳар хел мешаванд, лекин ана ҳамин фикр аст ки зиндагии моро месозад. чӣ хел? ҳангоме ки мо дар бораи ягон чиз фикр кардем, мо ҳамон фикрамона ба мардум баён мекунем, гап мезанем, идеямона пешниҳод мекунем. ҳамин хеле ба ҳайси сухан. вақте ки сухан шуд, албатта ки мо чӣ кор мекунем? амал мекунем, действия мекунем. имрӯз одамое ки камтар русзабон ҳастанд, барои шуморам хеле слайдода яда ҷоҳоша русӣ кардагӣ мешудад ки фаҳмотар шавад. амал мекунем ва вақте ки мо фикр кардем, сухан кардем, амал кардем, ҳамин амали доимии мо дар зиндагии мо одат мешавад. чизе ки ҳар рӯз мо шумо анҷом медиҳем. медонед дӯстони азиз, ман барои шумо як хабари бад дорам. агар ки мо шумо 100 сол умр бинем, аз ҳамин 100 соли умре ки мо мебинем, 95 солаша мо автопилот кардем, вобаста одатҳомо мегузаронем. шумо зиндагитона ягон мақсад кати, ягон орзу кати, ягон хоҳиштон кати иваз карда наметавонед, ягон доништон катиам. шумо фақат зиндагитона иваз карда метавонед вақте ки одатҳои бада аз худон дур кунед. фаҳмо? барои ҳамин соли нав ки шурӯъ шуд, биёед ҳама каса кӯшиш мекунем ки дар шахсияти худамон якта атан дар 2-3 моҳ одатҳои бада дур кунем. барои чӣ? вақте ки шумо одати бада дур мекунед, ҳамон як одати бад ки аз паси худ як тон корҳои намешиданӣ мебиёрад дар зиндагии шумо, ҳамон чизҳоро нобуд месозад ва баъдан дар зиндагии шумо баракат рафтан мегирад.